вазири кораи хориҷии Тоҷикистон дар нишасте бахшида ба масъалаҳои Афғонистон аз амалкарди гурӯҳи Толибон дар вилояти Паншер танқид кард. Ин нишаст 8 сентябр бо ташаббуси Амрико ва Олмон ва бо ҳузури онлайнии вазирони кораи хориҷии чандин кишвар аз ҷумла Тоҷикистон, Покистон, Туркия, Саудӣ, Бритонияву кишварҳои Иттиҳоди Аврупо баргузор шуд. Сироҷдин Муҳриддин гуфт, Толибон ҳавопаймоҳоро бо мусоидати кишварҳои сеюм зимни ҳамлаҳо ба Паншер истифода мебаранд, ки боис ба кушта шудани теъдоди зиёди мардуми бумӣ, яъне тоҷикон мегардад, вале аз ҳеҷ кишварӣ ном набурд. Қаблан расонаҳои ҳиндӣ гузориш доданд, ки чархболҳо ва ҳавопаймоҳои бесарнишини Покистон дар ҷараёни ҳамлаи нирӯҳои Толибон ба дараи Паншер ба мавзеъҳои ҷабҳаи муқовимати миллӣ ҳамла карданд. Дар бисёре аз шаҳрҳои Афғонистон низ эътирозҳо ба зидди Покистон ҷараён дорад. Сухангӯи артиши Покистон иддаои ҳамлаи ҳавопаймои бесарнишини кишварашро ба Паншер рад кардааст. вазири кораи хориҷии Тоҷикистон дар идома аз ҷомеаи ҷаҳонӣ хостааст ба Толибон таъсир расонанд ва дар пайдо кардани роҳи ҳалли сиёсӣ дар буҳрони ҷории Афғонистон мусоидат кунанд. дар ҳоле ки ба гуфтаи ӯ ҷомеаи байналмилалӣ тӯли 20 сол натавонист дар Афғонистон тартиботро ҷорӣ кунад ва даҳо ҳазор террористро дар ин кишвар ба мерос монд. гурӯҳи тундрави Толибон дар нимаи моҳи августи имсол пас аз тақрибан 20 соли сарнагунии ҳокимияташ аксар минтақаҳои Афғонистонро ишғол ва 7 сентябр ҳайати ҳукумати муваққатии худро расонӣ кард. ҳукумате ки масъулонаш онро ҳамашумул, вале ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон ғайриқонунӣ медонад. то кунун ҳеҷ кишваре ҳукумати Толибонро ба расмият нашинохтааст, вале баъзе аз кишварҳо аз ҷумла Узбекистон расман аз ташкили он истиқбол карданд. Тоҷикистон танҳо ҳукумати фаррогиро бо иштироки тамоми гурӯҳҳои этникӣ, ки дар он тоҷикони Афғонистон ҷои сазовори худро ишғол мекунанд, дастгирӣ хоҳад кард, гуфтааст Сироҷдин Муҳриддин рӯзи 8 сентябр дар нишасте ки бо пешниҳоди Амрикову Олмон баргузор шуд. вай дар ҷаласаи дигаре бо пешниҳоди Покистон гуфтааст, мо ҳама гуна ҳукуматеро ки бе райпурсии мардумӣ ва намояндагони ҳамаи қавмҳо таъсис дода мешавад, эътироф nachоҳем кард. дар ин мулоқот вазирони кораи хориҷии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон, Тоҷикистон, Туркманистон, Узбекистон, Покистон, Эрон ва Чин иштирок доштанд.